барои чӣ асъолоти мардӣ моҳии фасоднок мебарояд? Салом дӯстон, имрӯз дар бораи бемории гонорея ва дигар инфексияҳое ки бо роҳи алоқаи ҷинсӣ мегузарад суҳбат мекунем. Ҳамасола зиёда аз 80 миллион нафар гирифтори бемории гонорея мешаванд ва шикояти асосии онҳо ин баромадани моҳии фасод аз олоти мардӣ мебошад. нишонаҳои дигари бемории гонорея инҳоянд: якум, сӯзиш ва нороҳатӣ дар наи пешобрез; дуюм, дардмандӣ дар наи пешобрез; сеюм, сурхшавӣ ё ки варамӣ дар сурохи берунаи наи пешобрез. Агар дар шумо чунин шикоятҳо ҷой дошта бошад, ҳатман ба ман муроҷиат намоед, зеро бемории гонорея метавонад оризаҳои нохуш дошта бошад, яъне ба монанди простатит, эпидидимит, тангшавии наи пешобрез ва ҳатто ба бенаслӣ оварда расонад.